салом дӯстони азиз ва гуначаи канали мошин теҷи. Ман ҳастам бо шумо Бобоҷон Саидов. Курси имрӯза дар рӯи экран. Мошинои фурӯшӣ хитона дар номерои дар рӯи экранаи WhatsApp имода равон кунед. беҳтарин видеонавораи то охирша тамошо кунед. Дастгири моро фаромӯш накунед. Дар видео лайк монед ва дар комментария ҳатман фикротона нависед. Кадом мошино дар кор аст, мо пешкаши шумо мекунем. подписия кардана фаромӯш накунед бародаро. Дастгири ай шумо, видеои нав ай мо. мегзарем ба навори имрӯза. бо диққат то охирша тамошо мекунем, то ки ай нархҳои мошинои фурӯшии имрӯза бохабар бошем. Якм мошини фурӯшии Opel Astra F ки дар кузови хечбекай, соли бароришаш 1997. Объём-мотораш 1.6-16, коробка передачаш механикай. сӯзишвориш танҳо бензинай, газа дидагӣ нестай. 3 моҳи дигар ҳуҷҷат дора. 1 моҳ тонировка, 4 баллони нав задагай. мошин ягон камбудӣ надорад. кондитсионер, монитор, задни камера ҳамаша дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Босе. нархша 17000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 211000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. дуюм мошини фурӯшии Nexi Daiwa ки соли бароришаш 1997. объём-мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин, газай. 3 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 4 та электропакет, 4 баллони нав, кондитсионерам дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. мошин ягон камбудӣ надорад. нархша 14000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 93000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. дастгири моро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед ва дар комментария ҳатман баъди видеоро тамошо кардан фикротона нависем бародаро. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ бо Nexi Daiwa ки соли бароришаш 1995. объём-мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензини холияй, газа дидагӣ нестай. 1 сола ҳуҷҷат дорад. 4 та электропакет, 4 баллони нав, кондитсионер, краска, ходовой мотор, ҳама ҷои мошин 100%. мошина мешини ҳай мекунӣ, фақат хеле расход надорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 20000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 133000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат, занг занед бародаро. мегзарем ба чорум мошини фурӯшии BMW Тройка ки соли бароришаш 2001 солай. объём-мотораш 1.8 литрай, коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин, газай, гази евро 4 задагай. 1 сола ҳуҷҷат дорад. кондитсионер, 4 та электропакет, 4 баллони нав, ҳамаш 100% кардагай. мошин кам гаштагай. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нархша 48000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 320000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. панҷум мошини фурӯшӣ Opel Astra H, соли бароришаш 2005 солай. объём-мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш автоматикай. сӯзишвориш танҳо бензинай. 1 сола ҳуҷҷат дорад. кондитсионер, 4 та электропакет, 4 баллони нав задагай. монитор, задни камера ҳамаша дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ, ноҳияи Ҷиликӯл. нархша 45000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 300000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред.
видеонавор ба шумо маъқул шуда боша ҳатман паделит сакрин дар имо, ватсап, одноклассикотон то ки кори мо пеш рава бародаро. видеои нав ба нава мо пешкаши шумо кунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ ибо BMW тройкае ки соли барори 6996 объем мотораш 2 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензини холияй, яксола ҳуҷҷат дорад, кондитсионер, 4 та электропакет, 4 баллони нав. мошин ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Норак, нархша 35000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 233000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21012 ки соли бароришиш 2004 солай. объем мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, мотораш инжекторай, сӯзишвориш бензин газай, ҳуҷҷатош тамом шудагай. мошин ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархор, нархша 8000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 53000 рубли русӣ мешавад. бо мумкин савдоам шавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. ҳаштум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21015 соли бароришиш 2004 солай. объем мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай, 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дора, 7 моҳ танировка, 4 баллони нав задагай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 30000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 197000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. нӯҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21010 соли бароришиш 2000 солай. объем мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш танҳо бензинай, яксола ҳуҷҷат дора, страховка без ограничений кардагиай, 2 та электропакет, монитор, задни камера ҳамаша дора. мошинчарам маладёжни кардагиай. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Краснодар, нархша 120000 рубл гуфтесай. бо савдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ Opel Astra G Caravan ки соли бароришиш 2001 солай. объем мотораш 1.8 коробка передачаш автоматикай, сӯзишвориш танҳо бензина, яксола ҳуҷҷат дора, яксола танировка дора, 4 та электропакет, кондитсионер, 4 баллони нав. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 48000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 315000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. 11 мошини фурӯшӣ Volkswagen Polo соли бароришиш 2015 солай. объем мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш танҳо бензинай, яксола ҳуҷҷат дора, страховка без ограничений кардагиай, документош ҳамаш яксолай. кондитсионер, 4 та электропакет, 4 баллони зимни нав задагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва нархи аз 365,000 рубл гуфтаи сай бо савдо мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. мегзарем ба 12-ум мошини фурӯшии Opel хечбеке ки соли бароришаш 1994 ай. объём мотораш 1.6 литр ай. коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин газ ай. яксола ҳуҷҷат дора, люк дора, кондитсионер надора. 4 баллони навзадагии мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳарчанд солчам ки набошад состояниш созай бародаро. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархи 25,000 сомон гуфтаи сай бо рубли ҳозира гардонем 164,000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед бародаро. 13-ум мошини фурӯшӣ ваз 21012 соли бароришаш 2005 сол ай. объём мотораш 1.6 литр ай. коробка передачаш механикай. сӯзишвориш танҳо бензин ай. ҳама ҳуҷҷатош яксола муҳлат дора, нав кардагӣ ай. страховка без ограничений кардагӣ ай. мошин 4 баллони навзадагӣ ай. молодёжный кардагӣ ай. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва дар ҳолати хуб қарор дорад. нархша 70,000 рубли русӣ гуфтаи сай бо савдо мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. бародаро лайка фаромӯш накунед ва дар комментария ҳатман фикротуна нависед. мегзарем ба 14-ум мошини фурӯшии грузовик газелай ки соли бароришаш 1997 ай. сӯзишвориш танҳо газ ай бародаро. 4 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат нархша 18,000 сомон гуфтаи сай бо рубли ҳозира гардонем 118,000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. хайр бародаро, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад. то видеои оянда. хонободу сарбаланд бошед.